Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Афтулаев. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозии Душанбе омода кардам. Бовар дорум ҳаматонда мақбул мешавад. Як ҷой барояда бишинен, лайкура ба мисли ҳамешагӣ бизанен. Касоеда ки кадом наводи мошини мақбуле, ҳатман дар комментария бинависонен. ва мо кӯшиш мекунем ки мошинои гуфтагии шуморо ба навор бигирем. Дастгири шумо пешравии мо аст. Мегзарем ба тамошои видео. ассалому алайкум бародарои ма, хеле бародарҷоно, ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен. Дар моҳи шарифи Рамазон қарор дорем. Ин моҳи бузурга барои тамоми бародаромон табрика муборакбод мегӯем, дуо мекунем ки дар ин моҳи шарифи Рамазон ҳар хатову камбуде ки аз мо гузаштаган Худованд мегӯям бубахшамон. Мо ҳам дар моҳи шарифи Рамазон дар магазини Афтулаев аксия кардем ҳамаи намуди чихолоро. Касоеда ки чихолу полик аксессуар дар кора палатка барои болои мошинотона, мисол чихол барои скамейкотон WhatsApp да менависонем, ман каталога равон мекунам, зинда чихолоро бибинем, баъд даставкаш мекунам, меравад. Даставка барои подписчикора бепулай. Бача ба Афтулаефа биёен. Як бор чихолоро тамошо кунем бародарҷонои ма. Чихолои масачка хеле зималето зимистона тобистона мешаванд. Так ин вариант шастай масачко. баъд аликантарои оригинал дорем. ҳамаи ҳами барои шумо 800 сомонӣ сар мешавад. номери мас WhatsApp да менависонем, мо суратҳои чихолро равонтон мекунем. саломат бошед, Худованд меҳрабон ҳаматан нигоҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. Марамат бародарҷоно, Camry 6 2020 сол вагонай мошин. Объеми моторуш 2.5 гибридай. Хоб 5-6 литр аз худ дора, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия. Хоб танировкаи қафош ҳамаш 1 сола. Нархаш 260 000 сомонӣ. ҳозир ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Агар пешам бинем. Хоб партроникои пеш гибрид экономичный. 4 балои нав диско хати. Хоб бесключавой дора. Салонаш. Хоб пробегш нишон додагист нест. Автопилот не дасто мебелни будаст. Хоб салоншам хушру. Монитори калон, старстоп, мултирул, ана ҳама наворота дора, сиденеги лифт. ин агай тарафам бинем. ягон камди надора. 260 000 номеро кара мемонам, метавонед зангш бизанед бародарҷоно. бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. хайдори конкрет набошен. ана муомила иншоалло ки дора. 902 51 56 51 номерои соҳиби мошин. марамат ки на санатҳои нав 2015 сола бародарҷоно, вагон фул комплектатсияш. Так аби моторуш хато накунам дҳай бензини холӣ, растамушка надора. якаме растамушка карда метавонем, каси бихоҳад на номаш растамушка мекунем. ина агай тарафам бинем. 4 балон нав дискои заводскои бесключавои дастдошт никелия. инамуш салонсиё. хоб панорама потолокш. старстоп автомат. хоб сиденикошам кожаи. аҷоам никел дастдошт. шурӯъ буда ина спойлери қафо спортайго. бинӣ 135 000 сомонӣ. номеро акара мемонам бародарҷоно, метавонед зангш бизанем. барои шуморо бо маълумоти бештара метаҳам. хайдори конкрет набошен, муомила меша. Америка буда. 940 44 11 90 номерои соҳиби мошин.
2011 сол бародарҷонон Kia K5 ира хоҳишмандон мухлисошам бисёре вагоне бародарҷонон. хоб корейский вариант ина дискоша бинед дискои хушрӯ наружни ягон кор надора бесключавой дора ина кожни салон старсто обогрев сидени потолокш панорама так ҳама наворота дора инаге хафон бинед хоб 118,000 хатонакам ё 115,000 чанд бошад. хоб изи озира нақш аниқ мекунем бародарҷоно бо ин як тайга дорам ина света K5 2011 ям объёмш дай агар пеш бинем чорта балон аудиска ҳамз аудискаи светшам хеле дай. хуб ҳамун авроти ки чизи дора ҳамира дораям бародарҷонон кожи салон панорама хӯна ветерок спойлеру хафо ҳамаш тайёран. инагаи тараф ҳам бинед ям K5 чанди гуфте сабуша хатонакам мумкин ам то 150,000 ё ки то 170,000 ҳамхера чӣ мекунам. номерош 88 41 388 номерои соҳиби мошин. хоб хоҳишмандои Camry D 2011 Camry D Америка. хоб объеми моторош 2.5 май озам анҷо шахшу банавор мегум тамошо кунем 4 балони на свечам свети хушрӯя танировкаш мекунем зялай бад меша. ина саломш стеникош латаги будаст. хоб монитори радноӣ ҳама наврота дорам. хоб инагаи тараф ҳам бинем дастурномаи калид хоб номеро акаремо 84388 номерои соҳиби мошинай ва як тайга Camry сеами дорам бародарҷонон. як Camry душай хатонакам ҳами Camry 120,000 гуфтесам. так як Camry сеша 125,000 2015 сол 84 388 кадомиш мақбул бошад бо занг мезанем барои шуморо бештар маълумот медиҳам. номеро шаймоно метавонед занг бизанед хеле маълумоти бештарам мегирен 88 41 388. ина як тайга сервиам дорам бародарҷоно 2008 сола. اون اکای ما نو ماشیل یا پاش ماندگی چه اکا
سلام علیکم. سوزی خوبی. یکی میره چند گفتیم؟ این میره چی آخرش 100 بذار بپرسم با اویا بپرسن شو افغانی خشکا یک 115,000 اون او کیمری سش 120,000 خوب نخیر سیروی هم دوران با جانو کدومش که معقول میشه زنگ بزنید اون یفتولای بو برای شما را بیشتر معلومات میده. 2017 سال با جانو سنت 16 یا 16 سنت خوب کاریش کی واریان ابیوم موتورش دی دونس بداست سویل سویل دست موتورش نرخش 135,000 معامله نقد دور ابو خب پانوراما سالن شدنش خیلی شرولاست خب کожний салон خب این اگه خفان بینیم با در جانو خب 88 4 تا 1 388 نمروی سویوی ماشین ای سیلوی را چند افتی؟ سیلوی هم 116 تگی هم یک روز آخرش 116,000 سومونی اینا 2007 اوش 2008 ابیومش اونده بود چورا؟ چور ویدی انا؟ چور ویدی اینا کدومش معقول میشه زنگ بزنین انشاءالله معامله نقد میکنن